Ина монда будам дар холодильник. Оби дурустам ҷудо накардаст. Аку бояд ки пазам барои ганда нашуданаш. Оставила в холодильник. Там сок даже не пустила. Малина там сухой вроде бы как-то. Вот сейчас буду варить. Я камтарак гӯшт зирбондам ки вақтамо камтар тангитар. Варени моям тайёр шуд. Гӯштро реза мекунам, ҳам корикорима мекунам. Тайёр мешавад. Закрутим. Махкам мекунем дӯстони азиз. инҷа духтаро ҳам малина пухтошам. Ҳаминҷа ба як чӣ мегӯяд устуғони калонаш омадааст. Намебарад дига ва ёба ва майда карям намешад. Бароям гуфтам ки якта шӯрбо базам Фотимахон дод гуфтосям. Гуфтам оби шӯрбо карамонам бачаҳо ба дар кор мешад. Бо бароям гирифтам барои ки холодильник ба намеғунҷад. Гуфтам аку ҷӯшонам монам. Ина камтар роған бо дамонам обкара монам. Гуфтам ябора дар кор мешад барои чӣ мегӯяд самбосе ва ёй каран. Адаранашам қароған буромад. Гуфтам амина қалан вай кунам. об кунам. инҷа якта бонкаша маҳкам кардам. Як бонкаю инаша дар ин фақирчи майонез андохтам ки барои пешхӯрок бачаҳом бисёр мисол варение ва якти мехӯранд. Кашакати бароям қамондам. ина ғафси нағз шуд. дили ман ки суюқак шавад буд камтар ғафстар шудааст ки бачаҳои ман нағз мебинанд. Компот кардаам ҳамина мехӯранд. бароям қай инаша мондаму инаша маҳкам кардам. хай ман ба Тоҷикистон мебиёду ҳама вақт. бо гуфтам камтарак аку маҳкам кунам пешхӯроки бачаҳо ба ки хонаи мо беваренӣ чӣ мегӯяд нест. ҳама вақт хонаи мо беваренӣ ҳаст, чунки кӯдакҳо бисёр мехӯранд. ина 5 дақиқа ман ва хона барам мегӯям Фотимахон чо кардям. инаш беспорядок гуфтааст. ҳама чои хушка резондааст ин духтарча. болу устал буруда. Фотимахон чо куред? Фатигул. Не. Дастоши тар кирай. Он кокош кушает. Кокош кушает. Ҳама ҷо резондааст. Якдам набоши ино. Пушишта хӯрда шудааст. Парвоз менам биёд. Канда занед духтарама. инҷа духтаро камтар обед ба хӯрок тайёр кардам. Паи пензамои бинам агар кати инҷа ба баклажон андохтам. Ростика манам таъссуб карда якум бор кардам. мебинем ки маззаш чӣ хел омада бошад. оли бениҳад бисёр оварда гирдем. инҷа фақат ки ман вайна андохтам, пиёз наандохтам. оилаи мо пиёза намехӯрам. гуфтам тезтарак обед тайёр шавад. шавҳарам дача равам. гуфтам афто тайёр кунам тиям қатишон барам. ҳамин сабаб хостам ки тайёр кунам. яке хай видеои ваё тамошо кардам ки оямам хеле тайёр кардоса будан. леки ман бе баклаҷон тайёр кардани будам. хай андохтам баклаҷонам. ябора гуфтам ки тани мебинем маззаша мечашем ки маззаш чӣ хел мешуда бошад. ина тайёр шуд. хӯроки нисфи рӯзӣ. бениҳоят фикр мекунам бомазза яфташ маълум. яки бори аввал вай андохтам. бори дигар гуфтам ин сухана. боқлаҷона рости гап ягон бор кардагӣ нестам. бораям қа гуфтам як бор андозам. паи пензамон дида будам. ана акнун ҳозир иншоалло истеъмол мекунем.
может быть, что? Фатимка тоже гуляет с нами. Ама самокат Савория. Все катаются на самокате. И я тоже учусь кататься самокат. Конечно, это смешно на улице.
Вон Тамир катается, а Фатимка ножками. Вот, ушла. На Фатимахон хама суркуно мера. Бо гашта оқиб хама гарда динам гашта ози гашта мебион. Фатимахон тохта брафта. Дадош хотя хама. Она не хочет, чтобы ее снимали. Наша Фатимка учится кататься на самокате. А нам сколько? Год и 5 месяцев. Почти. Вот, молодец. Молодец. Давай, шпулечка. Молодец. Катайтесь. О, Фатима. Не надо сидеть. На старт, внимание, марш! Молодец, Фатимка.